агар хитоӣ кори хуб кунад раҳмат гуфтан ҷоиз аст? На, калимаи раҳмат барои ғайри мусалмонҳо гуфта намешавад. Ҳатто бине ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам аз салом гуфтан ба ғайри мусалмон маън карданд. яъне яҳудиҳову насрониҳора салом гуфтанра маън карданд. агар унҳо агар бар мо салом бигӯянд, ассалому алайкум, ҳамин лафзи ассалому алайкума бигӯянд, мо дар ҷавоб бояд ки ва алайкум бигӯем. калимаи ассалома барои унҳо бояд нагӯем, чунки салом раҳмат аст. раҳмат яъне ки меҳрубонии парвардигор ки сазовори инсонҳои боимон ҳастад. ва ӯ касе ки аслан ба худову паёмбару ба рӯзи ҳисоб боварӣ надорад, унҳо лоиқи раҳмати парвардигор нестанд. бо ягон алфози дигар метавонем унҳоро ташаккур бигӯем. рӯсӣ гап занан благодарю мегӯем ё ки ягон калимаи дигар мегӯем.